Assalomu alaykum. Va ko'rmadimu ki videoyu mara tomosha qiling. Barodaro ichi. Ира чашмаи Боби Али меган. Аяҷо мерояд ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар. Яки чанда хела ҳами мардими ҳами қишлоқ ай ҳами омехран. Хай зиёда намедонам ай чанд кас бурдагиан ҳами омехран ози инҷа хурдем беҳад хиники зиёдаи тозаки шаби. Як мавҷак мезанад. бениҳоят оби хубай оби ширинай анакхай ой беҳтарин чашмаи Боби Али атрофшон контраксион канакин тамошо табиат бениҳоят ба зебшаги хушӯшаги ҳамин салқин шабгу бо шӯҳои мо тарма дора ина